дар рӯзҳои баҳориву наврӯзӣ атласу адрас серхаридор шудаанд. мудҳои сару либоси атласӣ ҳам афзудааст. айболои курта мепӯшанд, костюм, камзулча, беостин, остиндор, беостин, ҳар хел. ҳозир имрӯз сол ҳамин омода шуд. атласу адраси аслии дастбофт асосан аз узбекистон ворид мешавад. шабеҳи атласу адрас матоъҳои чинӣ ҳам кам нест, аммо талабот ба он зиёд нест. корхонаҳои дохилии атласбофӣ дар тоҷикистон бозори дохилиро пурра таъмин карда наметавонанд. ман хеле атласо ҳаста ё шуфта мешаванд я босифатам бад ба пиллаи тозаам ино либосш ҳаста яка бисангош аз 300 сар када то 380 сума то 400 сума ҳаста. либосҳои кӯдакона ки аз атласу адрас бо шеваҳои миллӣ ва аврупоӣ духта шудаанд дар бозорҳо фаровон аст. муди либосҳои омехтаи атласу адрас бо матоъҳои якранг ҳам зиёд ба мушоҳида мерасад. дуконҳои дузандагӣ дар ин рӯзҳо танҳо аз атласу адрас либос медузанд. занону духтарон ҳар кадоме бо табъи худ либосҳо аз атласу адрас фармоиш медиҳанд. либос милли ҳам духтарора зеб месоянд. атлас милли ҳама вақт зебанда дар духтарои милли. барои ин ки ин куртаи миллии тоҷикӣ аст ва ҳар як духтари тоҷик бояд ин либосро ба тани худ пӯшад, чунки зебо аст. сабаби атласӣ шудани наврӯзи имсол сиёсӣ ҳам ҳаст, чун мақомот ва вазорати маориф гуфтаанд ки духтарон бояд дар либоси атлас ва ё чакан ба мактаб биёянд ва ин корро аз ҳама пештар занони фаъол ва кормандони давлатӣ низ иҷро карданд, ки ҳама ба мулоқот бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, бо либоси атласу чакан рафтанд.